алейкум апа ва хоҳарҷонон, хуш омадед ба канали мо. Апа ва хоҳар, имрӯза навори мо барои шумо бо распродажа. Марҳамат кунед, касоне ки нав меҳмони канали мо шудагем, подписатсия кунед, лайк монед, комментария хутона фаромӯш накунед ки навораи нав ба нави мо дидатонед, заказакҳои шуморо мо қабул кардатонем. Отправка ба ҳамаи шаҳрҳо ҳастад. Тоҷикистонам агар як кати роҳӣ мекунем, иншалло 2 рӯз да бортона получат мекунем. Марҳамат кунед апа ва хоҳарҷона, ина мехе киртои фасон альбо баъди ё бо мебурорам да ҳамин навор то охира хушрӯ тамошо кунед. Чизакҳои интересни ма барои шумо бо кофта овардам, бировардестам. Распродажа апа ва хоҳарҷона ба нархи арзон дастрас распродажа барои шумо. Марҳамат кунед. Рафтем ина киртакҳои қаламфуракотон таплин, инами 3 дона 4 ниай. Марҳамат кунед, 3 дона 4 ни, 42 турки, 44 турки, 46 турки, анами 4 ни российскиша гӯш кунед. 48 50 48 50 52 то 52 анами 4 ниай. Марҳамат кунед. Дидед ин киртакҳои нигоҳ кунед чӣ қадар фасони хушрӯ апа ва хоҳарҷоно. Нархиш нархи беҳтарин, нархи дастрас. Ина марҳамат кунед. Ин ами қаламфуракот 48 50 52 ай 4 ниша нархиш бошад 2300 рубл барои шумо. Распродажа апа ва хоҳаракот. Ина як дона ай, ин ами фисташкови цветш мондаga. Шумо медонед чӣ қадр ин хушрӯаки фасонака. ин размери 50 Туркия, 56 российский мешавад. Марҳамат кунед апа ва хоҳарҷона, як дона. Ин амира ман барои шумо кофта ёфтам. Марҳамат кунед, як дона бромада 56 российский 2300 рубл апа ва хоҳарҷона. Ина марҳамат кунед. Диден кадомиш ки шумо намахлай, шумо скриншот кунед, да ватсапҳои мо роӣ кунед. Тест боварӣ дорем ки иёра ҳаме пурсон шуда будем, гуфта будем ки нестай, тамом шид ки а як пакет бо бромадай овардиан ай ҳамо складки. Ина и будай. Ина ми як донаи дига айнаи безрукавка ки оз вақти ина мекои апа ва хоҳарҷоно. Марҳамат кунед. Ина иам барои шумо. Ина дида нозибесте элка размери 48 меша, 50 меша, 46 мешава. Нигоҳ кунед. Ина ма 46 мепӯшам. шумо медонед ки чизоро фаҳмида намешава размерҳои, ба ҳамин хотир ҳам ман 46 мепӯшам, 48 мепӯшам, инакда 50 мепӯшам. ина марҳамат кунед. барои чизе ки бисёри бад мало мекашид 50 мешавад. марҳамат кунед. и боша ина пеш омадаи хенишонҷа чӣ қадар узорошам сангои сваровски. шумо ҳаматон медонед моли турецки фасони хушрӯа. нархи и безрукавка боша 1500 рубл. ина марҳамат кунед апа ва хоҳарҷонон. баъд инами сатри ки ман дар сар дорам и девятка ҳамаи расветкош ҳаста. марҳамат иёрам яке ки маҳқул бошатона тамоми расветкаш ҳаста. и девяткаҳо боша 1000 рубл. марҳамат. ози бо мо иншолло иёрам мегирам. дига чӣ мемонад шумо тест скриншот кунед, анами номераи боғи экран будада равон кунед. ина нигоҳ кунед, ма бо барои шумо ини моделҳои бо хушрӯак инами қаҳакай ма бировардам ба ҳамин хотир чандонаиш мондаги. иам распродажа медонем. ман гуфтаам ки то охира тамошо кунед. инам хали ман отдельно карда барои шумо мақсад бисёр мемонду, хали безе буд. барои мехемондум хушрӯ ира бо мекунам мегирам, бо дига партия мебиёрам да ҳамин видео апа ва хоҳарҷонон. марҳамат кунед, тамошо кунед. нархҳои беҳтаринай харидорӣ хутона бикунед. нархҳои аҷоиб апа ва хоҳарҷон. нигоҳ кунед. ина размери 52 ма 3XL маламерка. нигоҳ кунед. 52 1700 рубл. марҳамат кунед. касони даки маҳқулай 1700 рубл. дидед нархи оптимам арзон. ай нархи оптимам арзон апа ва хоҳарҷоно. ин хубиш дар чия ки миёнаш хали трапеция. шумо медонед бисёртон трапеция чӣ хел хушрӯя кирта. марҳамат кунед. ин ҳамин 2 дона мондага. баъд иам 2 дона мондага. ай ман худам дорам чӣ қадр хушрӯа беҳтарина. бо ин хали осинакаш боло инихе мешавад, тугмача дорад. чӣ қадар кори хона даям нағза. нигоҳ кунед. и платья чӣ қадр киртаи хушрӯ фасон беҳтарин. бовар кунед ранги конвахт метавам херам.
رنگی کمبخت عجایب خوشرو. اینا 1700 روبل به حد فسانی خوشرو. یک در از میری 46 یک در از میری 50 از میری 50 52 اینا مرحمت کنه. ایرام 3XL بده 50 52 مرحمت کنه. یک تا 46 یک تا 50 52 1700 روبل اینا مرحمت کنه. ایشم L 2XL 3XL نگاه کنه. این اینم طور از میری 52 مرحمت چقدر ایم خوشرو 5 تا تگمش رابوچه. بعد اینا نگاه کنه اصلش خیلی ایجاد میشه برای کاری خونه هم نازده خوشروه. دیده به حد فاسون هم پاپلینای عجایب تورецکی پاپلیناکو اینا 1700 روبل. دیدن اینا فاسونه که خوشرو کدام شما دا مخول شد سکرین شات بین دا واتساپ همون روی کنن. مرحمت دم خیلی میقفم اینا دعوت دهیم نمیره بالا اکران بوده روان کنه. نگاه کنه این دیگه مدله اینا ایش دیگه مدله. دیده چقدر خوشرو فاسون 1700 روبل راست پرداژای من استفاده برای نپاو خارجنا با میگم اینمی سترکو همه رسویتکش هسته نرخش باشه 1000 روبل این دیویت که و از من پیش ایست کراسنی شا پوشیده گردم. اینا باید خیلی ساعتی کارال بیشا پوشیدم. دیده چقدر خوشرو فاسون بهترین از این ایجاده کم تا یک چیزی دیگه باید از مدن تایستان شد. این نو برو ورزانتی کرد. نگاه کنه اپاو خارجانا چی خیلی که میدونه ما میگم که سکلاده که برکا کدستم اینا می زانتیکا بروماده هر خلای نکیم نرخی زانتیک 300 روبل مرحمت کنه. قطعی نمیره از پراداج زانتیک تونم گیره 300 روبل زانتیکای خوشرو فاسون. اینا لاسینا دو دونه لاسینا یفتم. دیدین اینا دو دونه لاسینا یفتم. مرا بسیاری همین اپاو خارجانا میپرسن که لاسینا هست میگفتم که نیست. این لاسینا استاندارد هست. ایر از میری 44 پوشیده می شود تا رو از میری 52. مرحمت کنین نرخش باشه 700 روبل یا قیمت بدن. اینا نرخش 700 روبل اپا خارجنو لاسینه تورецке ببین چقشو اینا نگاه کنین نمیخواد فاسونه خوشرو بهترین. اینا با مهویش میتونه متریالش پختگیش ما و تو میدونه تورецکی چخه اینا نگاه کنین چخه ملایمه که عجایب خوشرو. اینا جودو может نگاه کنه سنگوشن بیا نشانته اینا دیدن چقدر خوشرو فاسون. اینا تا رو از میری 50 52 هم میشه و پا خارجانو به حد خوشروی فاسونه. اینا 700 روبل نرخش. مرحمت کنین از با میبرارم شما با سکرین شات کنین دعنیم واتساپای ما روی کنین. اینا نگاه کنین مرحمت با ما همه سطر دیویت که پوشیدم. اینا رسویتکاش در زمین کدامش که شما دا مخوله سکرین شات کنین در واتساپ ما روی کنین. نرخش باشه 1000 روبل. اینا مرحمت کنین پا خارجنو نرخش 1000 روبل. کدامش که شما دا مخوله نه مالینوی цвет نه سبز چورنی اونا грязно розовый или пудра اونا фисташковый босс сьюда вардам اونا красный голубой темно-коричневый мумкин ки бо ягон расветкаш аёдам бровардам набровардам уҷа ҳамаи сатра вибрш бисёре ки беҳад бисёри бадай машоалло. нигоҳ кунед ина бо дар шумо киртаи хонапӯшак ина нигоҳ кунед баъвае ки пиҷама марҳамат размери 48 50 да меша 52 да меша 48 50 52 да меша. ина тигр кадомида ки махоҳ марҳамат як дона ёфтам 1500 рубл нами инами ҳози мадаям мешид агар мепӯшиду мебурмадам мадаям мешид марҳамат надрани хонаагда чиқа хушрӯй фасон бовар кунед бепул мегире 1500 рубл. ина дарани хонаада беҳад фасон киртаак ина осиндарозак тигр марҳамат кунед. баъд распродажаи урӯза якта намимонда размери 52 туркӣ 54 56 расистки мешавад. ина марҳамат кунед апа хоҳарҷоно ина осинакоша бинафар попурак задагӣ ина 1000 рубл. ира медонед ку 1000 рубл як дона мондагӣ. баъд як дона аи ёфтем
размери 48 турки ина сангои сваровски тоза дора ё 3500 будан. марҳамат кунед, ина як дона бо пушабине ки хеле витичка дора. Диден чи қафасони хушрӯ. як дона размери 48 турки 52 расиски мешава. Па хоҳаҷино 54 дам мешава мумкин. Ана нархш бошад 2300 рубл. Ина марҳамат кунед. Па хоҳаҷино як доная 2300 рубл. марҳамат кунед. намозима ҳами малинови цветаш ина сатр чиқад цвети хушрӯа. иншаллоҳ вале дар ният ҳаста худо ба хонаи худованд моро бирасона. ният дорем иншаллоҳ рафта биёем инаба морам намхай сатрак мекунем. бовар кунед ҳамима ки сатр кардам фақат наме чизои намхали яркира дӯст медорам. дидед чӣ қад чизи хушрӯ цветои фасон ина беҳтарин ина охира би ча хушрӯ дуруст пас ба паплинако беҳад цвети фасона охира мекушад. дидед чӣ қад цвети фасон хушрӯ беҳтарин 1000 рубл. марҳамат озинама кадом инамира пушум ки ма дайнам хе мезебам барои ҳамин шумо дая мезебам. марҳамат кунед харидори ихтона бикунед апа хоҳарҷоноб. баъд вай дорум я 4 дона чи шарф дорам. ина озима шумо да ҳамун шарфҳоро нишон медиҳам. сиреневый цветак ина сиреневый цвет нигоҳ кунед. ина марҳамат як дона шама мепушум. ина нигоҳ кунед. ина ин шарфа дидед чанд қадар розае куртаам дӯзе мешавад. ин қадар розае ин қакалона ия бине. ина бисёри апа хоҳарҷоноб ёра меомадан вақти дар магазин будем мехариданд падхиҷаб гамхали чизо баъд ира мепушиданд ҳамихе мепартофтанд ё ки мепушиданд ина хеле мекардан ози ина хали обычни ами шарфакоя гирифта ина ихе мекардан хушрӯа. баъд иншаллоҳ ки озима хали пушиданак шавам ва бисёр шумо да ҳамхали тарзи намуди бисёри ами хоҳару апоҳо наметонанд сераноқ пушида ба ман нишон метимтонад бо да видео ки ана ихе мепушӣ ана ихе мепушӣ. нигоҳ кунед идаку ягон намуд булавки дар кор неста. ё бина чӣ қакалони хушрӯ калифорни инамхе тош метсем бинем ҷа ягон чиқрида намхе меандозӣ тамом. ина хай хушрӯа беҳад фасон калони ама барои шумо дида инами мепушуму болои ҳам нишон метим апа хоҳарҷоноб. ин буд распродажа ина имрӯзаи мо барои шумо апа хоҳарҷоноб. беҳтарин видео буд, беҳтарин нархҳо буд. дер накунед харидори ихтора бикунед ки тестед нами номери болои экран барои шумо. ин ватсап дора ҳамин номера сохранӣ кунед ватсапш мебурад. отправка ба ҳамаи шаҳрҳо ҳаст апа хоҳарҷоноб. тоҷикистонам иншаллоҳ як рӯз данемидим рӯз заказ кунед саҳарда уже мебарам рӯй мекунам пагадам уже шумо иншаллоҳ саҳарда ки рӯй кардам паги дига уже бортуна мегирем 2 рӯзда бортуна получат мекунем иншаллоҳ. баъд бисёритона гуфтанем ки агар дар наздикии хонаи шумо здек бошад натарсида аз здек заказ кунед нахтара барое ки нархш беҳад арзон мешавад. па хоҳарҷоноб беҳад нархш арзон мешавад. здек қати вай кунед. ха бисёриётон ки надоре намедоне чӣ здек заказ кардан дар кор ҳеҷ гап надора. почта катиам заказ кунед здек ака тезтар мераватона бо арзонтара. почта мо я намуди дига почта ёфтагем ку хеле арзона барое ки мо фақат дарни бозор рӯй мекардем хай намедонам ҷа қимат буд. ба ҳамин хотира дига почта кати гуфтестем кор кунем иҷа бу хеле арзонтаре. ба ҳамин хотир ҳачи почта чиз декай заказакотона бикунед иншаллоҳ мо барои ҳамаи шумо рӯй мекунем чизе ки шумо бихоҳед апа хоҳарҷоноб. ина ин буд имрӯза навори инамхали фасонаки распродажаи нархҳои дастрас барои шумо ҳамаа ки шумо апа хоҳарҷоноб намхе тан сияту хона обод бошем.